ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз барои шумо ҳамн паплинаи распродажа буданд ко ҳамуро давомша нишон медиҳем. ин нақша 90 сомонӣ қолаби дизайнер паплин дубайский беҳад назан сифатош назан. ҳамҷа як 50 либоси дига ҳаст, метавонед ки вибр карда харидорӣ кунед. не гулӯи гандамакиш ҳастай, не гулӯи аҷиб буд ранги рамашкавуриян ихел ҳастай. чизе ки шумо мебинед пака в наличии ҳаст. метавонед ки барвақттар занг бизанед, ҳамин чизоро харидорӣ кунед. ане оранжевый гандамака оранжевый. ё отличие ай паплинои бузург ҳамқа фарқиятшон ҳамеяе ки якум сортан мо арара намефурӯшем. кадоме ки мисол харидорӣ мекунад марҳамат ба дили пир бигирад ки мо чизои арара надорем. мисол баншонда дим сорт паплин намемонем. вале ҳамин шумо дили пир қатӣ метавонед ки заказ кунед, чизотона бигиред. марҳамат бинед. ё ба дараҷаи оли назан качествашонда 100% ҷавоб мегӯем. бисёр гап мезанем ки бозорда арзон шудагия арзон ҳаст, не ки димсортан. димсорт мо надорем. барои ҳамин шумо мода арзон суроғ накунед. 90 сомон чизое ҳастанд ки поина 130 сом 140 сомон шумо аймон мегирифтед ҳамира. марҳамат чизое ки шумо да маъқултона метавонед ки скриншот кунед, фартоед. ин чизое ки ҳозир мо шумо да нишон додистем ҳамаш 100% материалан. материал гарантидор. не просто так. чизое ки шумо мекуфтед. анаирам бисёр мекуфтед шумо. ин чизам ҳаст. анаям яктай дига монда. кадоме ки мисол барвақт чӣ мекунад гили қимат аз аги будан. ин 90 сомадан будааст. ана гили лолача кисроқ када буд. ҳамин набуд. ин ҳозир пайдо шуд. ина марҳамат ёш. айн ҳамиам вақт шуда каси суроқ кабуд набуд. ина бо пайдо шуд ин наш. ин чизе ки шумо дидистен пака в наличии ҳаст. метавонед ки тестар фақат тестар занг бизанед, харидорӣ кунед. боқӣ сарбаланда обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.